ассалому алайкум бинандаҳои азизу гиромӣ. дар душанбе соат 8 вақти маҳаллӣ аст ва дар ин соат мо шуморо бо хабару гузоришҳо аз телевизиони тоҷикистон дар барномаи иттилоотии ахбор ошно месозем. 21-22 ноябр раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон раиси шаҳри душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ бо мақсади иштирок дар ҷаласаи 57-уми пленарии ассамблеяи байнипарламентии давлатҳои иштирокчии иттиҳоди давлатҳои мустақил дар шаҳри Санкт Петербурги Федератсияи Русия қарор доштанд. 21 ноябр раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон раиси шаҳри душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ ҷиҳати иштирок дар ҷаласаи навбатии шуро ва ҷаласаи 57-уми пленарии ассамблеяи байнипарламентии иттиҳоди давлатҳои мустақил ба Федератсияи Россия сафар намуданд. дар фурудгоҳи байналмилалии Пулковаи шаҳри Санкт Петербург меҳмони олиқадр раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон раиси шаҳри душанбе муҳтарам Рустами Эмомалиро намояндагони расмии шӯрои Федератсияи маҷлиси федералии Федератсияи Россия ва шаҳри Санкт Петербург, сафири фавқулода ва мухтори ҷумҳурии тоҷикистон дар Федератсияи Россия ва дигар шахсони расмӣ самимона пазироӣ намуданд. худи ҳамон рӯз дар шаҳри Санкт Петербург ҷаласаи навбатии шӯрои ассамблеяи байнипарламентии давлатҳои иштирокчии иттиҳоди давлатҳои мустақил баргузор гардид. дар ҷаласаи мазкур раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон раиси шаҳри душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ роҳбарони ҳайатҳои парламентии давлатҳои иштирокчии иттиҳоди давлатҳои мустақил иштирок намуданд. ҷаласа бо суханони ифтитоҳии раиси ассамблеяи байнипарламентии давлатҳои иштирокчии иттиҳоди давлатҳои мустақил раиси шӯрои Федератсияи маҷлиси федералии Федератсияи Россия Валентина Матвиенко оғоз гардида нахуст рӯзномаи ҷаласаи шӯро тасдиқ карда шуд. тибқи рӯзнома шӯрои ассамблеяи байнипарламентии давлатҳои иштирокчии иттиҳоди давлатҳои мустақил як қатор масъалаҳоро дар хусуси фаъолияти шӯрои ассамблеяи байнипарламентӣ ва мақомоти кории он, муроҷиати шӯрои ассамблеяи байнипарламентӣ ба муносибати 80-солагии ғалаба, инчунин дигар масоили ҷориро мавриди баррасӣ қарор дода, қарорҳои дахлдор қабул намуданд. 22 ноябр дар ҳошияи чорабиниҳои нақшавии ассамблеяи байнипарламентии давлатҳои иштирокчии иттиҳоди давлатҳои мустақил дар шаҳри Санкт Петербург раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон раиси шаҳри душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ ва раиси сенати парламенти ҷумҳурии Қазоқистон Мавлен Ашимбаев мулоқот анҷом доданд. зимни суҳбат ҷонибҳо ҳолати имрӯза ва дурнамои муносибатҳои стратегӣ ва ҳампаймонии Тоҷикистону Қазоқистон, инчунин ҳамкории байнипарламентии ду кишварро баррасӣ карданд. бо қаноатмандӣ зикр гардид ки робитаҳои дӯстона ва ҳамсоягии нек, ҳамкории созанда ва эътимодбахши дуҷониба бо ҷумҳурии Қазоқистон аз афзалиятҳои муҳими сиёсати хориҷии ҷумҳурии Тоҷикистон ба шумор меравад. ҳамчунин дар вохӯрии масъалаҳои муҳими рӯзномаи минтақа ва ҷаҳон мавриди баррасӣ қарор дода шуд. ҳамчунин дар ошияи ҷаласаи шӯро ва ҷаласаи 57-уми пленарии ассамблеяи байнипарламентии давлатҳои иштирокчии иттиҳоди давлатҳои мустақил дар шаҳри Санкт Петербург раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон раиси шаҳри душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ бо раиси ассамблеяи байнипарламентии давлатҳои иштирокчии иттиҳоди давлатҳои мустақил раиси шӯрои Федератсияи маҷлиси федералии Федератсияи Россия Валентина Матвиенко мулоқот намуданд. зарурати истифодаи пурраи зарфиятҳо ва имкониятҳои ҳамкории дуҷониба дар самтҳои афзалиятноки тиҷоративу сармоягузорӣ ва фарҳангиву гуманитарӣ муҳим дониста шуд. дар идомаи суҳбат ҷонибҳо ҳамчунин оид ба масъалаҳои дигари рӯзномаи байналмилаливу минтақавӣ мубодилаи афкор намуданд. 22 ноябр раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон раиси шаҳри душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ дар шаҳри Санкт Петербург дар кори ҷаласаи 57-уми пленарии ассамблеяи байнипарламентии давлатҳои иштирокчии иттиҳоди давлатҳои мустақил иштирок ва суханронӣ намуданд. дар кори ҷаласа ҳамчунин раисони парламентҳо ва ҳайатҳои парламентии Федератсияи Россия ҷумҳуриҳои Арманистон, Беларус, Қазоқистон, Қирғизистон, Озарбойҷон, Узбекистон иштирок намуданд. зимни суханронӣ раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон раиси шаҳри душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ нахуст ба ҷониби Россия барои пазироии самимӣ ва анҷоми раёсати бобарори ин ҷониб дар иттиҳоди давлатҳои мустақил изҳори сипос намуданд. сипас тибқи рӯзномаи ҷаласаи пленарӣ муҳтарам Рустами Эмомалӣ дар бораи нақши институти мушоҳидаи байналмилалии интихобот дар рушди демократия ва ҳифзи соҳибихтиёрии давлатии кишварҳои иттиҳоди давлатҳои мустақил андешаҳои худро
иброз намуданд. зикр карда шуд ки мушоҳидаи байналмилалии равандҳои интихобот ва райпурсӣ аз муҳимтарин унсурҳои ҳамкории сиёсиву ҳуқуқии байни кишварҳо ба ҳисоб рафта, нақши он дар такмили танзими ҳуқуқӣ ба заминаи қонунгузории миллии омодагӣ ва гузаронидани интихоботҳо назаррас аст. дар идомаи кори ҷаласаи 57-уми пленарии ассамблеяи байнипарламентии давлатҳои иштирокчии иттиҳоди давлатҳои мустақил оид ба масъалаҳои дигари рӯзнома мубодилаи афкор сурат гирифта, қарорҳои дахлдор қабул карда шуданд. парчами давлатӣ аз ҷумлаи муқаддасоти миллӣ ва рамзи давлатдорӣ ба ҳисоб меравад. ҳамасола 24 ноябр дар саросари мамлакат рӯзи парчами давлатии ҷумҳурии тоҷикистон бо шукӯҳи хос таҷлил карда мешавад, ки нишони арҷгузорӣ ба ин муқаддасоти миллист. парчами давлатӣ рамзи соҳибистиқлолӣ, таҷассумгари ифтихору сарфарозӣ ва оромиву осоиштагӣ мебошад. 32 сол мешавад ки зери парафшонии парчами давлатӣ мардуми тоҷик ба сӯи ояндаи аз ин ҳам дурахшони ватан гомҳои устувор мегузоранд. шарҳи ҳамкорамон Юсуф Ғанизода. парчам рамзи саодат, истиқлолу озодӣ ва ваҳдату ҳамдилӣ буда яке аз рукнҳои асосии давлатдорист. тоҷикон бо оини парчамдорӣ ибтидо аз аҳди бостон то имрӯз байни дигар қавму миллатҳои олам маъмулу машҳуранд ва ин рамзи давлатдорӣ чун нишони гӯёи истиқлолхоҳии мардуми озодаи мо маҳсуб меёбад. сарчашмаҳои таърихӣ далолат аз он медиҳанд ки миллати тоҷик ба парчам ҳамчун муқаддасоти миллӣ аз гузашта то имрӯз арҷ мегузоранд. дар марҳилаи нави давлатдорӣ низ тоҷикон бо эҳсоси гарми ватандӯстӣ, ифтихору ҳуввияти миллӣ ва дарки масъулияти баланди ватандорӣ соли 1992 дар баробари дигар рамзҳои давлатӣ парчами давлатиро низ қабул намуданд ва бо нишона аз ин муқаддасоти миллӣ имрӯз тоҷикистони соҳибистиқлолро дар арсаи байналмилалӣ шоиста муаррифӣ намуда истодаанд. дар ин замина имрӯз варзишгарони тоҷик бо ифтихори баланд барои парафшонии парчами давлатӣ дар бонуфузтарин мусобиқаҳои ҷаҳонӣ аз худ маҳорати хуби варзишӣ нишон дода ҷойҳои намоёнро сазовор мешаванд ва барои ҷилваи парчами давлатии тоҷикистон дар сатҳи байналмилалӣ ҳамаҷониба талош намуда истодаанд. парчами давлатии ҷумҳурии тоҷикистон дар баробари конститутсия, нишон ва суруди миллӣ рамзи муқаддаси давлат ва нишонаи соҳибихтиёрии давлату миллат дониста шуда, дар мақоми худ равшангари таърих, сарнавишти миллату давлат, инъикоси фарҳанг, тамаддун ва орзуу ормони мардуми маҳсуб меёбад ва беҳтарин василаи тарбияи насли наврас дар рӯҳияи ватандорӣ, ифтихор аз миллати хеш ва ҳифзи арзишҳои волои таърихию фарҳангии халқамон мебошад. бояд тазаккур дод ки парчами давлатӣ тамоми сокинони мамлакатро бо ифтихор аз давлату давлатдорӣ, таҳкими истиқлолияти миллӣ, ҳифзи дастовардҳои он, пеш аз ҳама ваҳдати миллӣ, кӯшишу талоши пайваста ба хотири ободию осудагии сарзамини аҷдодӣ раҳнамо месозад. маҳз бо заҳмату талошҳои шабонарӯзии пешвои муаззами миллат ҷаноби оли муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон баъди 100 солаҳо ватани азизамон аз нав соҳиби парчами давлатӣ гардид. парчами давлатӣ ба унвони рамзи давлатӣ дар сатҳи конститутсия муайян шуда дар асоси қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи рамзҳои давлатӣ тартиби истифода ва вазъи ҳуқуқии он муқаррар гардидааст. парчамдорӣ аз ҷумлаи қадимтарин анъанаҳои тоҷикон ба ҳисоб меравад. аз сарчашмаҳои таърихӣ бармеояд ки мардуми тоҷик ба парчам ҳамчун муқаддасоти миллӣ эҳтирому арҷ мегузоштанд. хушбахтона соли 1992 дар таърихи навини тоҷикон парчами давлатӣ ҳамчун рамзи давлатдорӣ қабул гардид ки ин идомаи мантиқии анъанаи парчамдории халқи тамаддунофари тоҷик маҳсуб меёбад. дар сатҳи конститутсия низ парчами давлатӣ дар моддаи 3 ҳамчун рамзи давлатӣ муайян шудааст ва ин муқаррароти конститутсионӣ эътибори парчами давлатиро афзун намудааст. эҳтиром ба парчам, эҳтиром ба муқаддасоти гаронарзиши миллат, арҷгузорӣ ба таърихи пуифтихори ниёгон, шаҳодати давлатдории мустақил, пойдории истиқлоли давлатӣ ва ваҳдату ҳамдилӣ мебошад. аз ин ҷост ки президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз рӯзҳои нахустини интихоб гардиданашон ба ҳайси раиси шӯрои олии ҷумҳурии тоҷикистон чун рамзи эҳтирому арҷгузорӣ бо қабули парчами давлатӣ халқи тоҷикро ба меҳандӯстӣ, тақвияти ифтихори миллӣ ва татбиқи ғояҳои созанда барои рушди тоҷикистони соҳиб
Истиқлол ҳидоят намуданд. Самари ин иқдомҳои созанда аст, ки имрӯз Тоҷикистонро ҳамчун давлати соҳибистиқлолу соҳибихтиёр ва мардуми тоҷикро чун халқи ташаббускору башардӯст аҳли сайёра мешиносанду эътироф мекунанд. 22 ноябр дар шаҳри Кӯлоби вилояти Хатлон форуми байналмилалии сармоягузории дурнамои рушди минтақаҳои озоди иқтисодӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон баргузор гардид, ки дар кори он намояндагони ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, роҳбарону масъулини созмонҳои байналмилалӣ ва дигар шарикони рушд иштирок намуданд. гузориши ҳамкорони мо дар ин хусус. форуми байналмилалии сармоягузории дурнамои рушди минтақаҳои озоди иқтисодӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон бо дастгирии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз ҷониби вазорати рушди иқтисод ва савдо дар шаҳри Кӯлоби вилояти Хатлон баргузор гардид, ки дар кори он намояндагони ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, вазорату идораҳои дахлдор, сармоягузорону соҳибкорони ватаниву хориҷӣ, инчунин шарикони рушд иштирок намуданд. вазорати рушди иқтисод ва савдо ҳамчун мақоми ваколатдор дар самти ташкил ва идоракунии минтақаҳои озоди иқтисодӣ мунтазам чорабиниҳои сатҳи байналмилалӣ ва миллиро ҷиҳати муаррифии имкониятҳои васеъи сармоягузории минтақаҳои озоди иқтисодӣ баргузор менамояд ва ҳамзамон мо чунин як форумҳои байналмилалиро боз дар соли оянда низ дар назар дорем, ки ин форумҳои дуҷониба ва бисёрҷонибаи сармоягузорӣ ҷиҳати муаррифии имкониятҳои сармоягузории минтақаҳои озоди иқтисодӣ ва ба роҳ мондани ҳамкориҳои судманди бисёрҷониба яъне омода ва гузаронида мешаванд. дар доираи форуми мазкур нахуст ба иштирокдорон намунаи маҳсулоти истеҳсолгардидаи корхонаҳои саноатӣ, мол ва хизматрасонии минтақаҳои озоди иқтисодии ҷумҳурӣ муаррифӣ гардид. бо мақсади фароҳам овардани шароити мусоид барои ҷалби сармояи дохилию хориҷӣ, таъсиси ҷойҳои навикорӣ ва ворид намудани технологияи ҳозиразамони муосир дар ҷумҳурии Тоҷикистон 5 минтақаи озоди иқтисодӣ таъсис дода шудааст. дар минтақаи озоди иқтисодии ҷумҳурии Тоҷикистон бисёр шароитҳои хуб барои сармоягузорӣ пешниҳод карда мешавад. аз ҷумла имтиёзҳои андозию гумрукӣ пешбинӣ шудааст, ки дар қонунгузории ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи минтақаи озоди иқтисодӣ қайд карда шудаанд. айни замон дар минтақаи озоди иқтисодии ҷумҳурии Тоҷикистон зиёда аз 100 ширкати ватанию хориҷӣ ҳамчун субъект ба қайд гирифта шудаанд. ҳаҷми сармоягузорӣ дар минтақаи озоди иқтисодии ҷумҳурии Тоҷикистон аз оғози фаъолият зиёда аз 2,5 миллиард сомониро ташкил медиҳад. ҳамзамон дар ҳамин давра зиёда аз 400 миллион сомонӣ ҳаҷми истеҳсоли маҳсулот ба роҳ монда шудааст. дар 10 моҳи соли 2024 дар минтақаи озоди иқтисодӣ 16 субъект ба қайд гирифта шудааст. баргузории ин гуна ҳамоишҳои муҳим дар қаламрои ҷумҳурии Тоҷикистон аз ҷумла дар минтақаи шаҳри Кӯлоб як заминаи хуб фароҳам меорад, ки тамоми соҳибкорон ва сармоягузорони дохилӣ ва хориҷӣ барои ташкил ва густариши муносибатҳои иқтисодӣ, ташкили инфраструктури рушди соҳаи соҳибкорӣ идея ва лоиҳаҳои навро пайгирӣ кунанд. ҳамчунин дар омӯзиши таҷрибаи пешқадами кишварҳо, ки дар самти фаъолияти соҳибкорӣ рушд карданд, саъй кӯшиш кунанд ва ин гуна ҳамоишҳо боз ҳам заминаҳои хуб фароҳам меорад, ки соҳибкорон тавассути мубодилаи афкор, омӯзиши таҷрибаи пешқадами ҳамтоёни худ аз кишварҳои хориҷӣ дар ташкил ва таъсиси корхонаҳои нави, ки ба рушди фаъолияти соҳибкорӣ мусоидат мекунад, камари ҳиммат банданд. намояндагони ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон якҷо бо сармоягузорону соҳибкорони ватаниву хориҷӣ аз намоиши маҳсулоти саноатӣ ва имкониятҳои истеҳсолии минтақаҳои озоди иқтисодии Кӯлоб, Панҷ, Данғара, Ишкошим ва Суғд дида намуда тақвияти ҳамкориҳоро дар самтҳои гуногун аз ҷумла бунёди корхонаҳои муштарак, коркарди маҳсулоти кишоварзӣ то ҳадди ниҳоӣ, дар маҷмӯъ истифодаи имкониятҳои мавҷударо дар роҳи расидан ба ҳадафҳои рушд муҳим арзёбӣ карданд. маъмурияти минтақаи озоди иқтисодии Панҷ тамоми роҳу воситаро истифода бурда истодааст, ки ба ҳудуди минтақа ҳам сармояи хориҷӣ ва ҳам сармояи ватаниро ҷалб намояд. аз ҷумла дар 6 моҳаи дуюми соли ҷорӣ мо тавонистем, ки
бо 6 соҳибкори ҷумҳурии халқи хитой гуфтушунид барем ва онҳо аллакай субъекти минтақаи озоди иқтисодӣ шуданд ки тасмим гирифтанд дар ҳудуди минтақа якчанд корхонаҳои истеҳсолӣ бунёд намоянд. мо албатта кӯшиш мекунем ки бештар он соҳибкороро ҷалб намоем ки ба истеҳсоли маҳсулотҳои воридшаванда, ба коркарди маҳсулотҳои хоҷагии қишлоқ машғул бошанд. чунин форумҳо барои ҷалби бештари сармоягузорон ба иқтисодиёти кишвар барои фаъолият намудан дар ҳудудҳои минтақаҳои озоди иқтисодии кишвар ки 5 мебошанд албатта хеле зарур аст. мо дар ин ҷо бо 2 ширкати ҷумҳурии халқии хитой дар хусуси дар ҳудуди минтақаи озоди иқтисодии 5 таъсис намудани бунёд намудани корхонаҳои истеҳсолӣ 2 шартнома бастем ва боварӣ дорем ки онҳо дар муҳлатҳои наздик ба фаъолият оғоз менамоянд. ҳадафи баргузории форум муаррифии имкониятҳои сармоягузории минтақаҳои озоди иқтисодӣ, фароҳам овардани майдони муколамаи созанда ва мубодилаи афкору таҷриба бо мақомотҳои давлатӣ, сармоягузорони ватаниву хориҷӣ, коршиносони байналмилаливу миллии соҳавӣ ва шарикони рушд, ҷалби шарикони нави рушд дар минтақаҳои озоди иқтисодӣ, ҷалби сармоя ва технологияи муосир, роҳандозии тиҷорати электронӣ ва принсипҳои иқтисоди сабз дар фаъолияти субъектҳои минтақаҳои озоди иқтисодӣ арзёбӣ гардид. мақсад аз баргузор шудани ин чорабинии байналмилалӣ ҷалби сармояи хориҷӣ, сармояи ватанӣ ва ҳамчунин нерӯҳои ақлию инсонӣ аст. дар форуми имрӯза бисёр маҳсулотҳои минтақаҳои озоди иқтисодӣ пешниҳод гардид ки барои тамошобинон, барои иштироккунандагон ва ҳамаи аҳли ҷамоае ки дар ин ҷо иштирок карданд хеле хуш омад ва ҳамчунин аз маҳсулотҳои онҳо барои бозорҳои дохилӣ ва барои содир намудани ин маҳсулотҳо бисёр пешниҳодҳо фикрҳои худро баён намуданд. аз ҷумла дар форум аз минтақаи озоди иқтисодӣ ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди оксус интеразия иштирок карданд. онҳо молҳои худро тариқе намоиш доданд ки барои ташкилотҳои байналмилалӣ хеле маъқул гардид ва ҳамчунин онҳо пешниҳод намуданд ки ин моли истеҳсол шудаи ин ҷо ба дараҷаҳои стандартии байналмилалӣ истеҳсол шудааст. дар қисмати асосии форуми сатҳи байналмилаливу сармоягузорӣ намояндагони ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон таъкид намуданд ки вазорати рушди иқтисод ва савдо ҳамчун мақомоти ваколатдори давлатӣ оид ба масъалаҳои рушди минтақаҳои озоди иқтисодӣ дар ҷумҳурии тоҷикистон маҳсуб ёфта ҷиҳати рушди ин минтақаҳо ҷалби бештари сармояи хориҷӣ, таъсиси корхонаҳои саноатӣ ва таъмини сокинон бо ҷойҳои корӣ, чораҳои зарурӣ андешида корҳои назаррасро дар ин самт анҷом медиҳад. ман бисёр хурсандам ки дар минтақаи озоди иқтисодии Данғара ширкат таъсис медиҳам. фаъолияти асосии мо истихроҷ, сохтмон, коркарди нафт, гази ҳамроҳи нафт ва гази табииро дар бар мегирад. минтақаи озоди иқтисодии Данғара сиёсати фаровони дастгирии сармоягузории хориҷиро фароҳам меорад ва дорои фазои олии тиҷоратӣ мебошад. бо таҷрибаи 30 сола дар соҳаи энергетикаи чин ки мо таҷрибаи бой андохтем, мо иншоот ва таҷҳизоти пешрафта, дастаи геологии касбӣ ва дастаи бо таҷрибаи техникӣ дорем. ин бартариҳо барои рушди энергетикаи мо дар Тоҷикистон пуштибонии қавӣ дорад. умедворам ки дар ояндаи наздик мардуми Тоҷикистон аз нефт ва дигар маҳсулоти энергетикии худ истифода мебаранд. ҷамъияти дорои маҳсулоти маъмуди тоҷикалмос ва фаъолият истеҳсоли отозокунакҳо филтри тамоми механизмҳои ҳаракаткунанда машғул мебошем. зиёда 20 нафар кадрҳои маҳаллӣ фаъолият доранд. бо ҳамроҳии давлати чин фаъолият дорем ки ба истеҳсоли маҳсулотҳои саноатӣ вобастагӣ калон дорем. марҳилаи якумро мо бо охир расонда истеҳсоли маҳсулоти ватанӣ воридотивазкунанда истеҳсол намуда истодаем. марҳилаи дуюмамон иборат аз он аст ки қисмҳои эҳтиётию мошинаҳои сабуравро бароҳ монем. дар оянда ҳаракат дорем ки саҳми арзандаи худро дар иншоъ рушди
соҳаи иқтисодии мамлакат гузорем. дар рафти баргузории форум ҳамзамон ҷаласаи пленарӣ баргузор гардид ки дар кори он аз ҷониби роҳбарони минтақаҳои озоди иқтисодӣ, намояндагони шарикони рушди кишвар ва соҳибкорони муваффақ масъалаҳо вобаста ба имкониятҳои сармоягузории минтақаҳои озоди иқтисодӣ, дурнамои табдили рақамии минтақаҳои озоди иқтисодӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон, рақамикунонии субъектҳои минтақаҳои озоди иқтисодӣ тавассути хизматрасониҳои давлатӣ, муаррифии каталоги маҳсулоти истеҳсолшавандаи минтақаҳои озоди иқтисодӣ ва роҳандозии стартапҳо ва тиҷорати электронӣ дар минтақаҳои озоди иқтисодии кишвар мавриди таҳлилу баррасӣ қарор гирифт. با ما زیاد همکاری میکنه، ما رو یاردم خیلی میدن خوب. افرادی هم که در منطقه آزادی صنعتی هستند بسیار خوب، مهربان، هر گونه همکاری رو با ما انجام میدن و ما کمال تشکر رو داریم از همشون. در فرم مذکور 13 از 12 یادداشت تفاهم بین صاحبکاران سرمایه‌گذاران بسته شده است. از این 3 یادداشت تفاهم و 3 شرطنامه همکاری ها بین سرمایه‌گذارانی که در منطقه‌های آزاد اقتصادی در آینده نیت سرمایه‌گذاری دارند بسته شدند که زیاده از 28 میلیون 300 هزار دلار را تشکیل می‌کنند. منطقه آزاد اقتصادی کلوب سال 2019 با تشبث و ابتکار به واسطه حکومت جمهوری تاجیکستان تأسیس داده شده است. مقصد تأسیس، هدف تأسیس دادن منطقه آزاد اقتصادی کلوب این پیش از همه جلب سرمایه خارجی و داخلی کشور، داخل نمودن تکنولوژی معاصر، بنیاد کارخانه‌های نوی صنعتی و بدین وسیله بهبودی نمودن زندگی مردم اهالی و شمول می روند. در منطقه آزاد اقتصادی کلوب عین حال 8 شرکت همچون سوبیک به قید گرفته شده است که الکی یک سوبیکت یعنی جدیمیم توجیک الماس با فعالیت شروع کرده است. سمت فعالیت سوبیکت مذکور این در استحصال هواتوزکنک‌های روغنی و هوایی بباشند. ҳоло дар ҷумҳурии Тоҷикистон 5 минтақаи озоди иқтисодӣ фаъолият намуда, дар онҳо зиёда аз 100 ширкатҳои ватаниву хориҷӣ ҳамчун субъект ба қайд гирифта шудаанд. дар фароварди форуми мазкур байни сармоягузорон, соҳибкорони ватаниву хориҷӣ ва шарикони рушд ба маблағи наздики 50 миллион доллари Штатҳои Муттаҳидаи Америка созишномаҳои нави ҳамкорӣ баста шуд. Зоиршоҳи Тағоимурод, Меҳрӯзи Ҷумъа, шаҳри Кӯлоб, Ахбор. парчами давлатии Тоҷикистон яке аз рамзҳои муҳими истиқлоли давлатӣ ва давлатдории навини тоҷикон мебошад. Дар шаҳри Хорух бо иштироки беш аз 5000 нафар таҳти унвони «Парчамат бода парафшон Тоҷикистон» раҳпаймоӣ осоишта доир гардид. Гузориштари хусус. صبح روز 22 نوامبر مرکز مأموری ولایت مختار کوهستان بدخشان شهر خوروغ از صمیمیت بی اندازه مردم شریف بدخشان نسبت به مقدسات وطن ادانه داشته، مردم سربلند و سعادتیار بام جهان فضای ادانه داشتند. نمایندگان قشرهای گوناگون جامعه در برابر کارمندان اداره و مؤسسه ها و تشکیلات ها چون نشان حرمت و احترام به دولت صاحب استقلال و پرچم دولتی در چهاربینی تنتنوی شرکت نمودند. به خاطر گرامی داشت این روز تاریخی راهپیمایی از ورزشگاه مرکزی تا میدان اسماعیل سامانی ادامه یافت. لازم به قید است که ارج گذاشتن به مقدسات ملی و رمزهای دولتی از جمله پرچم ملی جزء جدا نشونده مسئولیت شهروندی هر فرد بیداردل جامعه محسوب می‌یابد. پرچم ملی بیانگر هستی دولت صاحب استقلال رمز اتحاد و سرجمی مردم مملکت و الهام بخش کار و پیکار فرزندان صادق و وفادار وطن به خاطر پایداری دستاوردهای استقلالیت و تحکیم پایه‌های دولتداری ملی میباشد. عنعنه پرچمبرداری خلق ما تاریخ چندین هزار ساله داشته، اجدادان شرفمند ما همچون پاسداران فرهنگ و تمدن کهن راه طولانی پرچمبرداری را طی نمودند. پرچم دولتی همچون رمز مهم استقلالیت ملی تجسمگر تاریخ افاده کننده مقصد و مرام و آرزو و آرمان‌های مردم تاجیکستان، مایه افتخار و سرفرازی هر یک شهروند خودآگاه و وطن پرست مملکت میباشد. در جهان معاصر هر یک دولت مستقل صاحب اختیار توسط پرچم معرفی میگردد. از این رو احترام و ارج گذاشتن به پرچم معنای احترام و ارج گذاری به ارزش‌های دیرینه تاریخی و فرهنگی و معنویات ملی و گذشته از این احترام ملت و دولت و دولتداری بوده در برابر کنستیتوسیا نشان و سرود ملی از جمله مقدسات ملی و دولتی محسوب می‌یابند.
парчами давлатии тоҷикистони соҳибистиқлол натиҷаи талоши хастанопазири мардуми тоҷик мебошад. парчами давлатӣ ифодагари сулҳу дӯстӣ, ваҳдату бародарӣ, мақсаду маром ва ягонагии тоҷикистон буда нишони пойдории истиқлоли давлатист. мавзӯъро исмоил соҳибназариён шарҳ медиҳад. парчами давлатии ҷумҳурии тоҷикистон дар вазъияти ниҳоят ҳассос нахустин солҳои таърихи давлати ҷавону тоза истиқлоламон қабул гардида ба мардуми мо тавони тоза бахшид, эҳсоси миллиро такон дод, қувваҳои солими ҷомеаро муттаҳид сохт ва онҳоро нерӯ бахшид, ки таҳти парафшонии парчами давлати озоди худ сохтори конститутсиониро барқарор намоянд. нерӯҳои содиқ ба ватану миллат маҳз зери парчами давлатӣ сарҷам гардиданд ва дар кишвар сулҳу субот, иттиҳоди қавии кулли сокинони мамлакат таъмин гардид. парчамдорӣ яке аз рамзҳои асосии давлатдории ҷамъияти ҳамаи халқҳо аст, махсусан халқи бузурги тоҷикистони азизамон, чунки моро дар арсаи байналмилӣ аз рӯи байрақамон, аз рӯи ливои ватанамон мешиносанд ва ҳурмати эҳтиром мекунанд. парчами давлатӣ ба мо имкон дод ки ба мазмуну моҳияти ҳаёти давлати худ бо диди нав назар афканем, ба таърихи гузаштагонамон бо чашми ибрат нигоҳ кунем ва ба сӯи ояндаи дурахшони давлату миллат бо эътимоди қавӣ қадамҳои устувор гузорем. барои миллати соҳибтамаддуни тоҷик парчам сарчашмаи нерӯву тавонмандӣ дар роҳи созандагиву бунёдкорӣ ва сармояи ғуруру ифтихори миллӣ мебошад. нишонаи муваффақият, нишонаи музаффарият, нишонаи сари баланд, нишонаи дастовардҳост. мана бинед парчам дар кадом вақт бардошта мешавад. махсусан дар ҳамон вақтҳое бардошта мешавад ки намояндаи миллати мо дар дигар давлатҳо ҳамин чеҳраи миллата муарриф мекунад, пирӯз мешавад. вақте ки пирӯз мешавад ҳамин парчами тоҷикистон бардошта мешавад. бинед онҷо як лаҳзаи ҳаяҷоновар аст ки одам бо тамоми ҳастӣ дода мешавад, яъне ки манам намояндаи ҳамин миллат, манам намояндаи парчам ин намояндаи миллати ман аст ки ман ина муаррифӣ мекунам. яъне ки аз ин лиҳоз парчам муаррифгари ҳамин миллат дар давлатҳои хориҷӣ мебошад. парчами давлатӣ сокинони кишвари моро дар арсаи ободониву созандагии ватан муттаҳид намуда, ҳисси миллӣ, ифтихори ватандорӣ ва худшиносиву худогоҳии онҳоро тавсияву тақвият мебахшад. маҳз бо парафшонии ин рамзи муқаддаси давлатдорӣ сокинон бо роҳбарии президенти мамлакат, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон пояҳои давлати соҳибистиқлоламонро таҳким бахшида, барои ба як мулки ободу пешрафта табдил додани тоҷикистони маҳбубамон саъю талош намуда истодаанд. боиси ифтихору сарбаландист ки мо дар қатори дигар муқаддасот имрӯз бо шукӯҳу шаҳомати хоса рӯзи парчами давлатии ҷумҳурии тоҷикистонро таҷлил менамоем. зери ин парчам, зери ин ливои сулҳу дӯстӣ мардуми сарбаланди ҷумҳурии тоҷикистон дар фазои сулҳу оромӣ умр ба сар мебаранд. парчам дар қатори вожаи модар, ватан муқаддас буда нишони шуҷоату далерӣ ва нангу номуси фарзандони ба номуси кишвар аст. дар зери парчам фарзандони ба ору номуси кишвар қасам ёд намудаву бо баланд гардидани парчам фарзандони миллат ашки шодӣ мерезанд. бунёди майдонҳои парчами давлатиро дар ҳама гӯшаву канори кишвар сокинон омили муҳими баланд гардидани иттиҳоду сарҷамъӣ ва тарбияи насли ҷавон дар роҳи ватандӯстиву хештаншиносӣ маънидод менамоянд. ин ҳама ҷашнҳои пур аз шукӯҳ, дидорҳои пур аз меҳр аз баракати фаровони истиқлолият аст ки моро месазад ҳар лаҳза шукргузори ин неъмати бузург бошем ва имрӯз шукрона менамоем ки дар як фазои сулҳу субот таҳти роҳбарии асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои муаззами миллат оромона зиндагӣ менамоем. имрӯз сокинони ноҳияи абдураҳмони ҷомӣ бо як шукӯҳу шаҳомати хос рӯзи парчами давлатиро ҷашн мегиранд ва мо ифтихор менамоем ки имрӯз парчами миллат, парчами ҷумҳурии тоҷикистон дар созмонҳои байналмилалӣ чӣ дар дохили ҷумҳурӣ ва берун аз он ҳамеша парафшон аст ва зиҷаҳди мардуми вологъурур аст ки ин ҳама талошҳо менамоянд то муаррифгари миллати худ ва рамзҳои давлатӣ бошанд.
قابل ذکر است که در پرچم دولتی روحی نیاگان نیکنام، دلیری و متانت و آرزو و آمال مردم کهن بنیاد ما انعکاس شده است. واقعا پرچم در زمان صاحب استقلالی توانست که وحدت و یگانگی، حس بلند ملی، ننگ و ناموس وطنداری، انسان دوستی و فرهنگ سالاری و سعی و تلاش سازندگی مردم سربلند کشور را تجسم نماید و آرمان و آرزوهای دیرینه خلقمان را دوباره زنده گرداند. همه ساله در همه گوشه و کنار مملکت با تنتنه و شکوه خاصه تجلیل گردیدن روز پرچم دولتی نشان احترام و صمیمیت به پایان ساکنان نسبت به این مقدسات ملی می باشد. اسماعیل صاحب نظریان، موسی نور محمد، اخبار. بیننده های عزیز، شما را با دیگر خبرگزاری شد در نشرهای من بعده برنامه های تلویزیونی اخبار همکاران ما آشنا می سازند. سلامت باشید تا بازدید.